Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом Тиҷе. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 25 декабри соли 2021 1000 рубл 153 сомонӣ бо 80 дирам, $100 1130 сомонӣ. дар имрӯзанабормон 18 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. Нархҳо аз 60,000 сомонӣ сар мешаванд. Замин, квартира, ҳавлӣ, хулас вариантҳои хуб бисёрай. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ дошта бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рӯй кунед. Агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хари хона шумо дода кунед. Бисёри бад гап намезанем, рафтед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 1.5 сотиқ замин, 4 дар хона, хонаҳо ремонти хуб доранд. Ҷойгир аст дар поёни корвон аз роҳи калон то хонаи 800 метр. Як кухни, як баня, туалети дарунӣ ва берунӣ ҳаст. Обсвет доимӣ плюс подвал ҳам дорад. Подвали 620 ба 3 метра. замини хона бошад 1.5 сотиқ. нархи хона 350,000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. метавонем баъзор вариантатона пешниҳод кунем. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Хурӯсон 10 сотиқ замин дар уялӣ ҷойгир аст. дар участкаи Партсъезд. фундамент барои ду хона тайёра, гирдош маҳкам, фақат дароза мемонӣ, пешхонара забор мекунӣ, тамом. замин дар ҷои ров нидай, ягон хел адиру кӯҳ да нест, ҷои ростӣ зурда, ягон варианти абмен боша ба ягон мошини соз алишам мешавад. марҳамат, харидори аниқ занг занед, мегӯяд соҳибуш. нархи замин 60,000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, кӯчаи Саъдӣ, доми 5, хонаи 7. се хонага мебошад бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои советӣ. нархи хона 250,000 сомонӣ бо савдоам мешавад. обсвет ҳама вақта нав ремонт кардагиай. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, ҳамин хонаи мо махсус алоҳида видеоша баровардагием. дар комментария ҳамин видео ман ссилкаша мемонам, марҳамат дароин тамошо кунед. ду хонага мебошад бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои новостройка. хона ҷойгир аст дар 9 километр, даруни 3 соти хода. нархаш $20,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экранай. рақамҳои соҳибшам дар рӯи экранай. WhatsApp доранд дӯстони азиз. боз дар ҳамин дуюм ошона ду таи дигар ду хонагаи дигар ҳастак. ранги ҳаминай дӯстони азиз, лекин ба $17,000 мебошанд. бе ремонт падъабои тайёрай. хулас, агар маълумоти зиёдтар оиди ҳамин хона дар кор бошад, ссилкаи видео дар комментария ҳастак, ё ки метавонед ба ҳазур ба соҳибаш занг занед. аз роҳи калон то хоная 2 километр мебошад тақрибан, бо нархи арзон. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон дар деҳаи Тағоёбод. 8 сотиқ замин, 2 дар хона, калидор, баня дар дарунай, кухни, боз аловхонаам дорад. оғилам дорад. боз фундаменти 4 дар хона партофтагия, гирдош маҳкам. ҳуҷҷатош 100%. нархаш 155,000 сомонӣ. об водопровод дорад, ҳам ҷубордам об ҳаст. харидори аниқ бошад, боз муомилаам дорад. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, наздикии бозори Кушониёнда ҷойгир аст. кӯчаи Хоҷамбиёи Поён. замини холиш дӯстони азиз 3 сотиқ мебошад. хонаҳош хати 4.5 сотиқ, қариб 5 сотиқ мешавад. кладка кардестиян, ду подвал дора. битонош 11 ба 10.4 мебошад. дар хона калидор ҳастак. обши ҳамаи ҳамин хона нархаш $40,000. рақамҳои соҳибуш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Болошаҳр 2.
баъди пости 9 километр ҷойгир аст. 6 сотиқ замин, 4 дар хона, 1 веранд, 2 подвал. нархаш 300 000 сомонӣ. боз савдоам мешавад хона евро монтаж, катури берун дарун кардагиай, полош задагӣ. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор маҳаллаи уртабузда. 6 сотиқ замин, 2 дар хона, ҳамом, газхона дар дарунаш. таъмири хона миёна мебошад. дӯстони азиз, нархаш 180 000 сомонӣ. гирди хона ҳамаш маҳкамай, ҳама дарахтош мевадиҳанда мебошанд. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, ватсап, имо дорад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи рудакӣ дар тарафи кирпични ҷойгир аст. ҳамаш 100% медарои зиндагӣ мекунӣ. ову дора ягон камбудӣ надорад. документош созай. нархаш 382 000 сомонӣ. боз савдоам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. обши заминаш 7 сотиқ замин. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе. як хонагам бо масоҳати 32 метри квадратӣ дар 11-умо шонаи бинои новостройка. хона беремон мебошад. коробка ва ҷойгир аст дар 46 микрорайон, лаби душанбинкада. дӯстони азиз, худи дом 17 этажаяй. сохтмон айни ҳол дар 7-ум ошона қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 165 000 сомонӣ. ва дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки дар ин территория и яке аз арзонтарин хонаи фурӯшӣ мебошад дар ҳамин 46 микрорайон. баъд аз он, агар шумо дар ҳамин 46 микрорайонда хонаҳо дар кор бошанд, дар сета охирон навори хонаҳои фурӯшии арзон аз 46 микрорайон хона партофтагӣ. марҳамат, метавонед даромада аз канали Дом Тиҷей тамошо кунед. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. дӯстони азиз, хонаи рақами 11 ва 12, яъне баъди ҳамин хона дар навори пештара буданд, лекин мутаассифона як каме ҷоҳошон хато шуд. ҳамин хонаи соҳибаш як рақами номерша хато рӯй кардагӣ буд, барои ҳамин айсари намемонем. дар ноҳияи Ёвон ҷойгир аст. ҷамоати Чорсуз, маҳаллаи Шоҳрух дар сераҳаи раҳи Ёвон ҷойгир аст. документош яъне қарор, генплан кардагӣ тайёрай. метавонӣ хона кунӣ. 6 сотиқ замин, ҷош ҳамвори хушрӯай. нархаш бо маслиҳат. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. ватсап, имо доранд. харидори аниқ бошад, бо муомилаам дорад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор. ин хона бошад, дӯстони азиз, маълумотош камтар нофаҳмӣ шуд. дар қарибии район ҷойгир аст. дар маҳаллаи Тугул, ҳозира номаш Орион. 6 дар хона, 11 сотиқ замин. хонаи пешина 2 дар хона, долонушқатӣ. хонаи нав бошад. 4 дар хона, калидорушқатӣ, 2 этажа кардагӣ, конверт, дуюм этажаш ай се тараф тиреза часпондагиай. проста дарунаш ремонт надорад. дуюм этаж дар паси хона ҳаст. боз оғили ҷои говои 2 этажа ҳаст. ошхона ҳаст, туалет ҳаст, качакаи оббарорӣ, моторушқатӣ ҳаст. пеши хона стяжка кардагиай, лато кардагӣ, ҷои обравӣ паси хонада бо ҳавлӣ. агароти калон, пури мевагӣ, дарахт пеши хонада, чойлоби баланди ангур, ангуро қатӣ, мевагиҳои агарот ҳамаш ҳар сол мева метиҳанд. бо 4 сотиқ замини дигар ҳаст. дӯстони азиз, дар қарибии хона, мактаби замонавӣ, поликлиникаи кӯдакӣ, роддом. пеши хонада боз сероҳаяй, се тараф раҳи мошин. нархи хона $35,000 мебошад, ё ки хонаи Алишӣ бошад дар шаҳри Душанбе мешавад. агар харидори сахт бошад, муомилаи соз мекунем. қатиш хона евроремонт кардагӣ, дару тирезаш ҳама чизош турецкияи оригинал часпондагие. номерои Россия, имо, ватсап дорад. боз номерои Тоҷикистонам ҳаст. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. 2 хонагам бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 4-умо шонаи бинои новостройка. хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҷойгир аст дар кӯчаи Навбаҳор, Гипроземда. бо ягон квадрати калони беремонтам иваз мешавад. нархи хона $28,000. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар 2 хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар шашумо шонаи бинои новостройка хона беремон мебошад коробка ва ҳар дуи хонаш дӯстони азиз балкон дорад. алиш мешавад мошин қатӣ фақат мошин Москвада бошад. хайдори аниқ занг занед, фақат имош кор мекунад. тамом дӯстони азиз, нархаш 175 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар аз бозори Ҳоҷи Шариф камтар болотарак мебошад. дӯстони азиз, 8 сотиқ замин, 4 сотиқиам фурӯхта мешавад. 2 дар хона, баня дар даруншам кухниам ҳастак. нархаш 280 000 сомонӣ ба квартира алиш мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 5 дар хона, 3 сотиқ замин, 1 кухнӣ, канализатсия дорад. дар наздикии бозори Балх ҷойгир аст, пеши мактаби 56. нархаш 650 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, маҳаллаи Даҳана 8 сотиқ заминай, хонаҳои калон мебошад. 4 дар хона дорад ки сеташ ремонтдор мебошанд. баняам дорад. даруни ҳавлида оби мехӯрданӣ 24 соат ҳаст. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. нархи хона 250 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд 1 хонага бо масоҳати 52 метри квадратӣ, шуморо метавонем ба ҳузур ба 2 хонага табдил кунед. дар 9 шонаи бинои новостройка хона беремон мебошад коробка ва ҷойгир аст дар наздикии кафеи Суман рӯ па рӯи паркда, 32 микрорайони шаҳри Хуҷанд. нархаш 195 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. то боздид барори кори шумо дар худо нигаҳбонтон бошад.